салом дӯстони азиз, хушомадед ҳамаи шумо ба канали ман. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯза влогро аз пухту пас хӯроки шом оғоз мекунем. имрӯз ман кором бисёр буд. хай уборка кардам, саҳарӣ хонаи тоза кардам, зинураҷуна хобондам ва баъд гуфтам якта хӯроки шом осонак тайёр кунам. кухнямам тоза буд дӯстони азиз, барои ҳамин камтарак хай тоза кардам, шакидам чанд гӯям. баъд овқата сар кардам гӯямам мешад. дӯстони азиз, чанд кас дар бораи ширкати Атоми аз ман пурсид. ман гуфта метавонам ба шумо ки анамин аз ширкати Атоми продуксияҳош беҳад нағз, кремош, ҳар гуна патчи, маска, ҳамино ҳамаш беҳтарин. ман истифода бурдагӣ ҳастам. дар онҷа боз либосҳо ҳаст дӯстон. инчунин ман шунидагӣ будам ки ҳар гуна дорувориҳо аз растаниам тайёр кардагӣ аст. хелам барои беморҳои занона, мардона шунидагӣ будам, лекин аз дорувориҳош ман истеъмол кардагӣ нестам дӯстон. баъд оиди корам бисёр пурсидам. пештара влого мабинедон дӯстони азиз. дар ҳамҷа ман мондагӣ номерои чанд каса. шумо метавонедон ҳаваи касоба обращаться кунедон. беҳтарин кор аз хона нишаста хеле кор кунедонам мешавад. ана имрӯз бошад камтар ҳаво абрнок буд. мо саҳар кати берун омадем хай чанг буд. ман фикр мекунам ки ҳамин чанги ва вообще-то берун омадан онқадар нағз не барои кӯдакои майда. пеши хонаи ман ба бисёр дарахт аст дӯстон. барои ҳамин ман нафаҳмидам ки дар берун ҳаво чӣ хел. аз тиреза нигоҳ мекунам, осмон уқаям наметовад. баъд кӯдака бировардем, хай дур нарафтем, ҳамин дар наздикиҳои хона. ана дӯстони азиз, анамун стаканчикое ки дар болои столи ман аст, аз ҳама нағз медагӣ стаканчиком. як нафар корманди мо ба ман тӯҳфа карда буданд. дар вайсол буд, дар рӯзи туям. стаканчико аз Корея. сифаташ беҳад нағз, худашам хушрӯ, рангашам ранги дӯстдоштаи ман. зелёный цвет дорад, кати розовый. ҳам хеле бисёр посудаҳом ҳаст дӯстони азиз, бовар намекунед. намедонам кадомашо бурорам истифода барам. ана дар болои столам боз бирюзовый вай ҳаст. чӣ меган? компотница ҳаст. мебинед дар ҳамонҷо. вай ман аз магазини Рӯё қати 6 стаканчикош гирифтагӣ будам, 400 сомон ба. вообще ваяш качестваш беҳтарин дӯстон. сокам резет мешавад, компот ё ин ки оби простоям резет. ман стаканчикошро зиғн дошта мондам, барои он ки дар болои столам аллакай дорам ва я истифода мебарам. баъд дӯстон, дар ёдатон бошад, ман фақат мегуфтам ки хӯрока кати помидор кунем ба маза мешавад, томаткати не. боз як лайфхак, ҳам помидор ҳам томат меандозед, беҳтарин мешавад, мазаш ба маза мешавад. баъд ҳозир бошад райҳони қоқ кардагӣ. ман бисёртар авқот ба истифода мебарам дӯстон. аз магазин осонак метавонед ёвед. любой супермаркетова ҳаст. райҳони қоқ кардагӣ. зелин хай кабутӣ истифода мебарам баяш живояш, лекин аз райҳони қоқ кардагӣ харидам. вообще маззаш нағз буд, авқота ба мазза кард дӯстон. баъд боз як вақт навистанд ки фирӯза шумо вай намекунед, лакмана барои чӣ худатон хамира гирифта омода намекунеду, магазинӣ мехаред. омодаям мекунем дӯстон, худамонам омода мекунем, ам магазиниам мехарем. ман бисёртар вақте ки кор ба будам, рафта аз обедама дар берун мекардам, дар ягон ресторан ё ин ки кафе. бисёртар ами спагетти мехаридам, мехӯрдам, маззаш беҳтарин буд. ман фикр мекунам ки маззаи спагетти аз маззаи оши бурида фарқи калон дорад. оши бурида ин таоми миллии тоҷикии мо аст, лекин вай спагетти вай тамоман маззааш дигар. барои ҳамин ман
оши буридани спагетти гӯямам, как бы ҳамин маззааш монанд ҳамин тайёр кардам. оши бурида дӯстони азиз, акнун кайки боз бекортар шавем. Кӯдаки майдакати медонед ки осон не касоне ки кӯдак доранд. Баъд боз дар бораи кор пурсида будам. Ман дар влоги пештарам ҳам гуфта будам дӯстон ки кӯдаки ман ҳозир ширхӯр аст. Ман намедонам вай смес тамоман намехӯрад. хай насиб худо медонад ман кай кор ба мебароям. камтара калонтар кунем, ҳамаш мешавад. Насиб кор, ин чизо ҳамаш мешавад. Якум бояд одам кӯдака нигоҳ кунад, чунки ҳама чи ёфт мешавад, фарзанд не. ана дӯстони азиз, боз дар бораи рекламаям пурсида будетон. дар оғози влоги худам мемонам рақамҳоямро. марҳамат, ба касе реклама лозим метавонанд ватсапа нависан, гап мезанем. ин буд имрӯза влоги ман дӯстон. ҳай бисёр калон влогама намекунам, дароз, барои он ки бемаънӣ мешавад. умедворам ки ба шумо маъқул шуд. то влогҳои дигар назмонед. хайр.